зеби дастархони идона. яке аз тортҳои маҳбуб дар дастархонҳои идона ҷашнҳо ин торти наполеон аст. имрӯз дастури осон ва сабукаш. орду мояи нармкунанда ва каме намакро омехта мекунем, ба он маска илова мекунем, ҳамаро умоч мекунем, баъдан ба он тухм ва сметана илова мекунем ва хамирро мехелем. дӯстон, боз ман дастурро дар зери видео менависам, ҳатман бубинед. баъдан хамирро ба 12 заволача тақсим мекунем, онро ба муддати ним соат ба яхдон мегузорем. баъдан заволачаҳоро тунук мекунем, ҳамон гуна ки дар навор мебинед. ва кӯшиш кунед ки чӣ қадар инҷо муҳим аст ки ва сирри муваффақияташ ҳам ҳамин аст ки чӣ қадар заволачаҳоро тунук кунед, ҳам қадар торти мо резонаку бомаза меояд. ва андозаи хамири тунук кардаро ман диаметри 20 гирифтам. метавонед боз агар бештар тунук кунед боз хубтар мешавад. ва баъдан хамирҳоеро ки пухтем ба он крем мемолем. крем ҳам дилхоҳ аст. ман маска ва ширасалӣ гирифтам ва баъди крем молидан 10-12 соат дар яхдон нигоҳ медорем ва баъдан бо тарзи дилхоҳ ором медиҳем. хуб дӯстони азизи ман, торти идонаи мо омода шудааст. онро дар рӯзи ҷашнҳои хонаводагӣ, ид ва дигар хурсандиҳо барои азизон ва меҳмононатон омода кунед. нӯши ҷон ва рамазон муборак бошад. то дидор дӯстони азизам.